системаи давриро ки дар кадом сол тартиб додааст? системаи давриро аввалин маротиба соли 1869 Димитр Иванович Менделеев кашф кардааст. дар соли тартиб додани системаи даврӣ ҳамагӣ чанд элемент мавҷуд аст? дар он сол ҳамагӣ 63 элемент мавҷуд буд. айни замон чанд варианти системаи даврӣ маълум аст. то имрӯз 400 варианти системаи даврӣ маълум аст. дар системаи даврӣ чанд давр ва чанд гурӯҳ мавҷуд аст? дар системаи даврӣ 7 давр ва 8 гурӯҳ мавҷуд аст ки давраҳоро ба ду гурӯҳ ҷудо мекунанд. давраҳои хурд, якум, дуюм, сеюм ва давраҳои калон бошад чорум, панҷум, шаштум ва ҳафтумро дар бар мегирад. дар даври якуми системаи даврӣ ҳамагӣ ду элемент гидроген ва гелий мавҷуд аст. даври аз ҳама калонтарини системаи даврӣ даври шашум мебошад ки ҳамагӣ 32 элемент дорад. давр чист? қатори элементҳое ки аз металлҳои ишқорӣ сар шуда ба газҳои асид яъне инертӣ ба охир мерасад давр номида мешавад.